мо симкашӣ аз баромади калид манбаи се фаза то контактро тадриҷан ранг ба ранг иҷро кардем. Яъне T1 омад ба L1, T2 ба L2 ва T3 ба L3. Ва инчунин дар нақша баъди нақша аз T1, T2, T3 яъне баромади контактор, аз контактори қудратӣ ба ба муҳаррики мо дар дарси гузашта гуфтем ки мутаассифона мо муҳаррик надорем ва ба таври идеалӣ яъне хаёлӣ мо як чароға ҳамчун муҳаррик тасаввур мекунем ва симкашиинам ранг ба ранг анҷом медиҳем. T2 ва T3 ва амалан тибқи нақша бояд яъне ранги якин мо T1 ранги нуқрагӣ ба баромади уи яке муҳаррик ки дар клема тахтаклими муҳаррик ҷойгир аст. фарз кардем агар пайвасти ситора бошад ба шакли зерин U1 V1 W1 яъне ба ин қисм иттисол мешавад. ва мо гуфтем ки тасаввур мекунем ки ба ҷои муҳаррики мо як чароғ вуҷуд дорад ва аз инҷо сиёҳу сурх мо ин ду қисма ба чароғ иттисол мекунем. мақсад аз ин чароғи натиҷа аст ки мо ба таври визуалӣ ва хаёлӣ мо муҳаррика мушоҳида кунем. ин ноқили дигар дар асл ба уи яки муҳаррик иттисол меёбад, аммо мо муҳаррики надорем. ин ноқил ҳамин хел мемонад. барои мо дута ноқил барои чароға мушоҳида кардан кофист. ин қисмати занҷири қудратӣ буд ки мо комилан ӯро тибқи нақша тароҳӣ кардем, симкашиша иҷро кардем ва мегзарем ба қисми занҷири фармон. мо симора рақамгузорӣ кардагем. ин ҳаст муҳофизаки мо ки фазлнор дар ҳаминҷа воқеан ва манбара мо мебинем ки кадом фаз, яъне ҳамин тараф фаз аст ва ин нола. аз муҳофизак тибқи нақша аз рақами дуи муҳофизак яъне баромади муҳофизак омад ба теғаи стоп. барои баъзеҳо якам мушкилӣ аз чунин намуди шастиҳои старт стоп, тугмои старт стоп эҷод мешавад ҳангоми симкашӣ. бояд қайд кард ки сохтори ин намуд калид ин ба шакли умумӣ аст ки ҳам тугмаи старт дорад ва ҳам стоп. ва дар инҷа агар мо инҳоро ҷудо кунем, бозам фаҳмотар мешавад. ва ин контакти баста бо рақамҳои 1 ва 2 NC ки ин мутааллиқ ба калиди қатъи мо аст, тугмаи қатъ. ва инам NO 3 ва 4 теғаи боз аст ки мутааллиқ ба
калиди васли мост. یعنی ما سیم کشیشون به طور زل انجام میتیم. از رقم دوی محافظک برآمد با یکی تیغه بسته شستی استارت استاپ با همین و اینجا نقیلو از 2 و 1 یعنی 2 برآمد برآمد با درآمدی با یکی تیغه بسته تگمه استارت استاپی مون قسمت انجام شد و یک چیز باید قید کنیم که هنگام سیم کشی باید به نظر گرفت که در همین سخیمه پرینسیپالی ما دو مسیر جریان داریم. یک مسیر به طریق زائل است و دیوم مسیر به طریق دیوم، یعنی مسیر یکم مسیر دیوم. برای آسانی کار من پیشنهاد میکنم که خودی همون مسیرها را رقم به رقم اجرا کنیم. ما یکم قسم مسیر یکم پر اجرا میکنیم، بعد مسیر دیوم، یعنی از استاپ S0 برآمد با درآمدی استارت کلیدی وصل با رقم 3، یعنی از اینجا برآمد، از رقم 2 برآمد با رقم 3 تیغه بازی استارت استاپ. ما رقم گذاری میکنیم 2 و 3. از 2 برآمد با 3، یعنی اول استاپ بعد استارت. یعنی از 2 با 3 و بعدم از برآمد از رقم 4 با یکی با سیم پیچی کانتاکت، یعنی از رقم 4 با یکی کانتاکت، یعنی اینجا یک قسمت تمام و از برآمدی I2 با 0، یعنی از I2 ما مسیر یکم پر اجرا میکنیم. با 0 و منبع توزیع ما.
анон теғаора васл мекунем барои осони кор. яъне ин старт сабз бояд дар ин тараф ҷошун бояд ҷобаҷо бошад ва инам стоп ба ин шакл. ва қисми контакти нигаҳдорандаи мо контакти теғаи бози контактер ва дар схема принсипиалӣ бояд қайд кунем ки шаклан контакт дар инҷа вуқӯъ дорад, аммо дар амалан дар сохтор ин контакти теғаи боз дар паҳлӯи теғаҳои қудратӣ дар ходи контактер ҷойгир аст. ва мо як ҳамин теғара теғаи боза ба худи шасти S1 васли мо мувозӣ мекунем, яъне рақами 3 ба 13 рақами 3 ба 13 яъне мо 3 дорем рақами 3 рақами 3 ба 13 теғаи боз. ва баромад рақами 4 ва 14 тибқи нақша, яъне рақами 4 ба 14 рақами 4 шти бошад рақами 4 ба 14 ба баромад. ва симкашии мо ба таври комил анҷом ёфт. ва бори дигар нақшаро дида мебироем. аз муҳофизак омад яки старт, шасти старт тараф, яъне шасти старт иноқил. ва аз баромади омад шасти стоп, аз баромади стоп яъне қат омад ба васл, даромади васл ва аз баромади васл омад I1 қисмат дуруст аст. ва дуюм контакти блок контакти нигаҳдоронда мегӯям. мувозӣ аст, якта ноқил омад аз даромадаш ба 13 теғаи боз ва аз баромадаш ба рақами 4 ба рақами 14 теғаи боз. ва схемара таҷрибавӣ як бори дигар мебинем ки чӣ натиҷа медиҳад.
манбаи мо аллакай омад ва баъд манба аз тибқи нақша бояд то теғаи боз ва шасти старт васл омадагӣ бошад. теғаи боз вуҷуд дорад ва даромади шасти старт нишам ҳаст. ин чароғи мо дидем ки нақша ба таври комил иҷро шуда истодааст ва мо чароға бори дигар мебинем чӣ нуқсон дорад. ва мо фаромӯш кардем ки манбаи сефазаи мо хомӯш буд. мо бояд манбаи сефазаро ба кор дорем ва натиҷаро мебинем. яъне маъни худа нигаҳдоранда ё ки доим ба таври зайл аст ки мо пас аз пахши тугмаи васл контактори мо вазъияти хича нигаҳ медорад то замоне ки мо стопа теғаи васла пахш накунем. ин аст схемаи содатарин ва комили занҷири идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати доим ё ки худ нигаҳдоранда. ва дар ин ҷа ман мехоҳам як чизи дигарро қайд кунам ки тибқи нақша як камтар тағйири иловаҳо ворид мекунем ба симкашӣ. дар ин ҷа мо якта ноқил дорем, якта дигар ноқил дорем аз баромади контакт, аз баромади теғаи васл ки боз бо контакти нигаҳдоранда 14 ноқилот бо ҳам васл шуданд. мо метавонем ки ҳамин ноқиле ки аз ин қисмат ҳаст, яъне аз баромади контакт ба ин ҷа васл накунем, ба ин ҷа васл кунем ба шакли зайл ба ай як ва симкашимо ҳам содатар анҷом мешавад. яъне ҳамин фақат ини контактра, чунки амалан худи ҳамин шасти тугмаи старстоп дар масофаи дур аз панел ё ки ҳамун шити идоракунӣ воқеъ аст ва барои осонии кор мо ҳамун ноқила ба ин ҷонибу ба худи ай як ки наздик аст васл мекунем ва натиҷа ягон хел тағйир намекунад. аксари маврид ҳангоми симкашӣ таҷрибаомӯзон ба ҳамин хатогӣ роҳ метиҳанд ва дар ҳамин қисмат роҳгӯ мезананд. аммо ин ягон тағйироти куллӣ мо ба вуҷуд наовардем. фақат ҷои ҳамин ноқила ки мувозӣ ба ин ҷа буд мо гирифтем, ба ин ҷа ки наздиктар аст ба худи ҳамин контактор васл кардем. натиҷа ҳамун натиҷа аст. ягон тағйирот дар натиҷаи мо ба вуҷуд наомад. ва ин буд дарси дуюм ва схемаи идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати доим ва ё ки худ нигаҳдоранда.